ассалому алейкум дустон хушомадем ба шабакаи мо дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ммо омода кардем ва боварӣ дорем ки и наворо ба шумо писанд меояд барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед мо бошад оғоз мекунем доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият дорем ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунен доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ барои фарбе ва харобшавӣ барои ришу мӯйсарбарорӣ барои дарди дил дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки паёмбар с ал всам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахша худи ҳозир ба номерҳои даруэкрам буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен чанд соат пеш турнири uc finit ба анҷом расид ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду ҷангувари вазни миёна брендон ален ва пол креiг вохӯрданд ин муҳориба аз п раунд иборат буд аммо п раунд идома надод дар дақиқаҳои аввали сеюм раунд брендон ален гардани креiгро ба усул гирифта ӯро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна ғалаба бо таърихи сuбмiсшн ба даст овард муҳорибаи пурраи онҳоро дӯстон дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа тамошо карда метавонем сылкай телеграм дар apсаняи ҳамин навор баъди ин ғалаба лендон ален гуфт ки зидди кӣ муҳурибани навбатии худро гузаронидан мехоҳст ба ман муҳрибаи довталабӣ даркор аст ма и чизро сазоворм ва ма барои и чиз ҳама кори даркориро кардм ҳамаи рақибоне ки дар рӯ барои ман истоданд ма ҳамаашро шикаст додам ма онҳоро шикастм барои ҳамин касеро ки ююси ба ман пешниҳод кунанд ма бо ҳамон ҷанговар меҷангм роберт витакер ҷаред кананир ё ин ки ҳамза чимаев ба ман фарқ надорад ки бо кадоми онҳо ма муҳриба барои номзади довталаби асосӣ ҷангидан мехоҳа маеҳдаонаичио ту бо ин суханҳои ман розӣ набошӣ баъд зидди ман ба муҳориба баро ва исбот кун ки ма беҳтарин нестун забондаррозӣ накун ва бо муҳориба нишонде гуфтааст ален бояд қайд кард ки айни замон брендон ален даҳум рақами рейтинги вазни миёна аст ва баъди ин ғалаба шояд ки ӯ дусе зина ба боло равад ана ҳамза чимаев бошад айни замон ҳаштум рақами рейтинг аст директори uc дана уайт гуфт ки кай ба магомед анкалаев муҳорибаи унвонӣ медиҳанд гӯш кунен ӯ соли охир муҳорибаҳои на он қадар хуб нишон медиҳад ҳатто муҳорибаҳои беэътимод мо қароре аз ҳама хуб баровардем вақте ки реванши ӯро зидди уокер таъин кардем агар ки магамед ҷони уокерро ба боварӣ ва дурахшон шикаст диҳад пас ана ҳамон вақт мо оиди имкониятҳои ӯ барои муҳорибаи унвонӣ гап мезанем айни замон ӯ муҳорибаҳои сатҳи чемпионӣ нишон намедиҳад гуфтааст вайт хотирасон мекунем ки дар турнири uси294 магомед анкалаев ба ҷони уокер зарбаи берун аз қоидаҳои мма зад ва аз ҳамин сабаб муҳорибаи онҳоро манъ карда бенатиҷа эълон карданд акнно 14а январ дар турнир юс файтнат реванш мегузаронанд دوستون چی که از نوری گذشته میدونیم ورزگاری به بخت توجیک نورولو علیف جراحی گزارون و اکنون او رو خود برقرار کنی طولانی انتظار است چی گونه چند مدت پیش ما گفته بودیم که اگر نورولو جاروی گزاروند پس با او برای خود برقرار کنی از 6 تا 9 ماه لازم می شود و شب گذشته منیجر نورولو فرداوس در صفحه اینستاگرام خود خبر داد که نورولو علیف رو 9 ماه خود انتظار است و دوستون عین زمان با نورولو دستگیری مخلصون است ва чунин осебҳо як ҳиссаи ин варзиш аст ва мо боварӣ дорем ки нурулло алиев ин мушкилиҳоро паси сар карда боз ҳам ба қувваттар ба октагон бармегардад ва бо ғалабаҳо мухлисони худро шод мегардонад барои ҳамин дӯстон биёем дар поёни ҳамин навор нуруллоро дастгирӣ мекунем ва дастгирии худро ба ӯ нишон медиҳем ҳатман дар канали мо обуна шавем то боздид хонаводу сарбаланд бошем